даромад ва андози иҷтимоиро боло мебарад. дар тоҷикистон ҳаҷми пардохт барои фаъолияти соҳибкорӣ тибқи патент 8% афзоиш меёбад. гуфта мешавад дар изҳороти муштараки вазорати молия ва кумитаи андози назди ҳукумати ҷумҳурияи Тоҷикистон. бо назардошти таворрум дар соли гузашта дар Тоҷикистон андозаи пардохт барои патент, андози даромад ва андози иҷтимоӣ муқаррар карда мешавад ки он 8%-ро дар бар мегирад. ёдовар мешавем ки моҳи декабри соли гузашта аз соҳибони мусолаҳое ки манзилҳои худро ба иҷора медиҳанд талаб карда шуда буд ки аз Тоҷикистон бо назардошти таворрум дар соли гузашта меъёри боҷҳои патентӣ андоз аз даромад ва андози иҷтимоиро боло мебарад. дар Тоҷикистон ҳаҷми пардохт барои фаъолияти соҳибкорӣ тибқи патент 8% афзоиш меёбад. гуфта мешавад дар изҳороти муштараки вазорати молия ва кумитаи андози назди ҳукумати ҷумҳурияи Тоҷикистон. бо назардошти таворрум дар соли гузашта дар Тоҷикистон андозаи пардохт барои патент, андози даромад ва андози иҷтимоӣ муқаррар карда мешавад ки он 8%-ро дар бар мегирад. ховар эстафетаи ғалаба аз ҷониби сарҳадбонони Русия ба ифтихори рӯзи ғалаба ташкил карда шудааст ки он 5 феврал дар шаҳрҳои Брест ва Мурманск оғоз ёфта ва аз қаламрави 10 кишвар мегузарад. эстафетаи мазкур аз ҷумҳурии Беларус оғоз гардида кишварҳои Русия, Озарбойҷон, Арманистон, Қазоқистон, Қирғизистон, Тоҷикистон, Туркманистон ва Ӯзбекистонро дар бар мегирад. дар қаламрави назди сарҳадӣ ҳар як кишвари иттиҳоди давлатҳои мустақил гурӯҳҳои махсуси эстафетаҳо ҷамъ оварда шуданд ки ба ҳайати онҳо намояндагони мақомоти сарҳадбонӣ, ташкилоти собиқадорони ҷангу меҳнат ва клубҳои ҳарбӣ ва тандурустӣ шомиланд. ёдовар мешавем ки эстафетаи ғалаба ки ба 75-солагии шикасти нирӯҳои фашистӣ дар ҷанги бузурги ватанӣ бахшида шудааст бо қарори сарони давлатҳои иттиҳоди мустақил бо пешниҳоди шӯрои фармондоҳони қушунҳои сарҳадии кишварҳои аъзо гузаронида мешавад. эстафетаи мазкур 28 май дар Москав хотима меёбад. идомаи хабарҳо. нисфи рӯзи имрӯз чаҳоршанбе дар шарқи кишвари Яман ҳамлаи террористӣ ба ҷони вазири дифои ҳукумати байналмилалии эътирофкардаи Яман Муҳаммад Али Ал-Магдашӣ сурат гирифт ки шахси мансабдор дар натиҷаи таркиши нақлиёташ осеби ҷиддие надидааст. гуфта мешавад ки нақлиёти вазири мудофиаи Яман ҳангоми ҳаракат ба маводи таркандаи дар канори роҳ насб шуда бармехӯрад ки дар натиҷа инфиҷор ба амал меояд. дар ин ҳодиса захмиён ва куштагон низ ҳастанд. вале вазири мудофиаи ҷумҳурии Яман бино ба гузоришҳо осеби ҷиддие надидааст. бино ба гузориши шабакаи телевизионии Алҷазира, ҳодисаи террористӣ ва қасди куштори вазири мудофиаи давлати Яман дар ғарби вилояти Маъриб рух додааст. сардухтури беморхонаи рақами 8 бемориҳои сироятии шаҳри Вуҳани Чин Ван Пинг ба коронавирус гирифтор шудааст, менависад рӯзномаи Peking News. қайд карда мешавад ки айни замон сардухтур дар ҳолати вазнин дар шуъбаи эҳёгарии бемористони Кинтинтан дар ҳолати вазнин қарор дорад. табибони беморхонаи сироятии рақами 8 шаҳри Вуҳани Чин ба рӯзномаи Peking News гирифторшавии сардухтурро ба коронавирус тасдиқ кардаанд. дар охири моҳи декабри соли 2019 мақомоти Чин аз хуруҷи пайдоиши як вируси номаълум дар Вуҳан хабар доданд. баъдтар табибону таҳлилгарони соҳаи тиб муайян карданд ки ин вируси тоҷдори нави 2019 буда бо эҳтимоли зиёд аз ҳайвонот ба инсон гузаштааст. шаҳри хабарҳои рӯзро мустақиман рӯи мавҷи радиои муҳоҷир шунида истодаед. шӯрои рушди иқтисоди рақамӣ дар назди шӯрои федератсия пешниҳод кардааст ки тартиби гирифтани раводид барои хориҷиёне ки ҷиҳати табобат ба Русия меоянд сода гардад. дар ин бора муовини раиси шӯрои федератсияи Русия Андрей Туркач хабар додааст. мо пешниҳоди шӯрои рушди иқтисоди рақамиро дар мавриди бозбинии ҷараёни гирифтани раводид ба хориҷиёне ки ҷиҳати табобат ва гирифтани дигар намудҳои хизматрасонии тиббӣ ба Русия меоянд барои сода гардонидан дарёфт намудаем, гуфтааст Андрей Туркач, муовини раиси палатаи болоии парлумони Русия. ёдовар мешавем ки қаблан мақомоти Крим бо чунин ташаббус баромад карда буданд. онҳо пешниҳод карданд ки дар Федератсияи Русия низоми виза барои шаҳрвандони хориҷие ки ба табобат дар осоишгоҳҳо ва истироҳатгоҳҳо меоянд бардошта шавад.
президенти Русия Владимир Путин қонун дар бораи тасвиби як сӯзишномаи байни ҳукуматӣ бо Тоҷикистонро дар бораи сохтмони 5 мактаби руссабон дар Тоҷикистон ба имзо расонидааст, ки санади мазкур дар портали расмии иттилоотии ҳуқуқӣ нашр гардид. дар назар дошта шудааст, ки муассисаҳои таълимӣ дар шаҳрҳои Душанбе, Кӯлоб, Хуҷанд, Бохтар ва Турсунзода сохта шавад ва аз ҷиҳати моддиву техникӣ муҷаҳҳаз гарданд, ки дар он ҷо таълим бо забони русӣ ба роҳ монда мешавад. сӯзишнома дар Москав 17 апрели соли 2019 пас аз гуфтушунидҳои президентҳои Федератсияи Русия ва Тоҷикистон ба имзо расидааст. ҳадафи ин ҳуҷҷат марҳила ба марҳила сохтмони 5 мактаб, ҳар кадоме барои 1200 хонанда ва муайян кардани шартҳои маблағгузорӣ ва таъминоти моддиву техникии онҳо мебошад. пас аз ба истифода додани мактабҳо, дар онҳо таълим мувофиқи стандартҳои Русия дар мувофиқа бо Вазорати Маориф ва илми Тоҷикистон гузаронида мешавад. сомиёни арҷуманд, дар охири нашри хабарӣ як эълон низ дорем. шоми ҷумъа 21 феврал соати 18 ба вақти Москав дар студияи марказии радиои Моҷир пахши мустақими барномаи ҳуқуқи шумо бо иштироки ҳуқуқшиносони соҳаи муҳоҷират доир мекардад. шумо метавонед саволҳои худро вобаста ба ҳолати гирифтани манзили иқоматӣ буду бош дар қаламрави Федератсияи Русия ба расмият дарории ҳуҷҷатҳо тибқи талаботи қонунгузории меҳнат ба кор даромадан ва аз кор хориҷ гаштан, гирифтани музди меҳнат аз корфармо ва ё кордиҳанда, ҳимояи худ дар мақомоти судӣ, муносибат бо пулис ҳангоми вохӯрдан ва ё муроҷиат ва гузаштани хатти сарҳади давлатӣ ба радиои Моҷир тариқи SMS паёмак дар шабакаҳои иҷтимоии Facebook, Instagram, Imo, ВКонтакте ва ё дар WhatsApp бо шумораи 8965 151 0410 8967 111 5646 соли худро бифиристед ва ё дар ҷараёни барнома, ки бо пахши мустақим доир мегардад, занг зада ба суолҳои худ ҷавобҳои мушаххас гиред. фаромӯш насозед, пахши мустақими барномаи ҳуқуқи шумо шоми ҷумъа 21 феврал соати 18 ба вақти Москав оғоз мекардад. сомиёни арҷуманд, нашри ин соатаи барномаи иттилоотии хабарро мустақиман рӯи мавҷи радиои Моҷир шунидед. با ما بودن رو فراموش نسازید.